салому алейкум дӯстони азиз, созе нағзани саломатиё хубай. Имрӯз ма шумода як навори зур пешниҳод мекунам аз анамин зарнисор. Манамин доми Марва якум ошёна дар магазин ҳозир рафтем ай пеш бо ма шумода нишон метам пойафзолои фасони элитни пойафзоло гуфти гапо пойафзолои боира арзон кардагиан акция рафтистай якта ба якта нишонтон метам нархошам мефаҳмонам рақамашонам мемонам доставка доранд агар хоҳен хитон биён ай пеш бинен мана ориентир зарнисор доми Марва инам ҷои таксиё. дӯстони азиз вориди ин магазин гаштем беҳад магазини зебо мана нуқтаи савдошона бинен чӣ хел хушрӯ ҳамаи чӣ барои занҳояй ҳозир акция дар пойафзол рафта истодай хостум ҳаминора пирра шумода нишонтим нигоҳ кунен анами пойафзолое ки пеш 450-500 сомон будан тоза бренди Zara оригиналош ҳозир боша акция рафтистай 299 сомон мана моделоша бинен чӣ хел моделҳои хушрӯчаяй марамат духтарако. ассалому алейкум занҳои азиз, ман Ситора Юсупова закреплёни бриллиантиви директори ширкати Фаберлик ҳамаи шумо занҳоро ба кор ба командаи худам даъват мекунам. барои шумо чунин тӯҳфаҳои қиматбаҳо харидорӣ кардаам. барои он нафароне ки ба унвони директорӣ мерасанд ангуштарини тилло тӯҳфа мекунам. бинен чӣ хеле зебо. барои он нафароне ки ба унвони серебрини директорӣ мерасанд дастмонаи тилло тӯҳфа мекунам. барои он нафароне ки бриллиантиви директори ширкати Фаберлик мешаванд дар командаи ман набори бриллиантиви тӯҳфа мекунам. инҷо клончик ва гӯшвори бриллиантдор ҳаст ки ҳамроҳи худ документ дорад яъне паспорт дорад. барои он нафароне ки нав корро оғоз мекунанд чунин тӯҳфаҳои лозима барои хона мондагием. марҳамат дар ватсап барои кор нависед муфассалтар маълумот гиред. барои тӯй гирифтаниен ягон ҷо рафтаниен ҳатман биёен ё ин ки дархост кунен шумода доставка кунанд. ира бинен ишаишда хушрӯвай ишаиш дигаришда хушрӯвай ҳамаш фасон хулас ина чӣ моделе ки шумода дар корай иҷода пайдо мекунен бо нархи дастрас мана кадомеша ки мегирен 299 сомонӣ беҳтарин нарх интихобшон зиёдай ҳозир ҳамаша нишонтон метиҳам мана кадом зараре ки дар иҷа мебинен ҳамаш ҳами як нарх шидагия бинен чӣ хел хушрӯ фасонои аҷоибот мана размеро ҳамаш ҳастай иша бинен бо чӣ хел хушрӯанай мана духтарако пушаймон намешавен ҳатман биёен вақт дошта бошен хитон биёен интихобшон хеле зебояй лекин имконияти омадан надошта бошен пас ҳанами хоҳарак дар нависен шумода мефаҳмонам мана хулас ҳамаи ҳамин 299 сомон шудагӣ. ин тарафамо аз ин тарафам бинен вариантҳои зиёд доранд мана ира бинен қа удобнияе духтаро качествашонда гап нест мана иша бинен чӣ хел фасон иҷода пойафзоле аст ки ҳар кас надора мана моделҳои оригинал пойафзолҳои нодир мана касоне мехоҳанд ки як чизе дошта бошанд ки дигарон надошта бошанд пас ҳанами нуқтаи савдо биёен ҳанам хел интихоб бисёрай ёша бинен бо чӣ хел фасонак босоножка туфли шлёпки чизе ки хоҳен ҳастай аз ин тарафам ҳам хел мана бинен охи духтаро чӣ хушрӯчаяне мана ҳама намуд ҳаст аҷоибот хушрӯ ёша бинен чӣ фасоне мехоҳен дар иҷа пайдо мекунен духтарако мана иша бинен бо хулас пойафзолҳои боӣ бо нархи дастрас 299 сомон ҳамагӣ баъд инчунин ина кепка касе гуфтагӣ буд ина хел сумкаҳо гуфтагӣ буданд бинен чӣ хел хушрӯвай ҳеҷ кас надора метавонен аз иҷа харидорӣ кунен иҷода бо хел римишокҳо ҳаста ҳар хел кашлёк римишок баъд очкиҳои брендови доранд касоне ки очки мекофтанд марҳамат ҳанами нуқтаи савдо биёен ҳастай мана ин моделу ҳозир ҳама аз ҳамино гирифтестай биёен дар иҷа пайдо мекунен
инчунин духтарако бинен кроссовкаи оригинал доранд. Иҷа ҳамаи чизошон брендовиай. Мана марҳамат, беҳад качествои нағз, документ доранд айно ҳамаш. Мана коробка, документ, качествои беҳтарин, ина пойафзоли бренд дар кор боша. Ҳатман анами нуқтаи савдо биёин духтарако, бо нархи хеле хуб ҳаминоро харидорӣ карда метавонен. бинен Кристиан Диор, ина очкиш ҳастай, Прада, сумкаш ҳастай, чизеш ки дар корайтона аз иҷа пайдо мекунен. Мана иёра бинен духтаро қаффасонан. Мана фасонишон ногуфтанӣ. Баъд медонед лорикҳои оригинал доранд. Коробка, документ, шкати инорам акция кардагиам. Бо метавонен биёена хутон бинен ай пеш. Набинен чақа хушрӯба чизошон. Дигар ваям доранд. Бруку, мана либосам ҳама чи ҳаст. Пижама, брук, костюм, двойка, мана вечерни платьё ҳаста. Набинен духтарако вечерни платьёям касе дар кор боша дар иҷа ҳастай. Кори дастӣ. Тарафа бинен чақа хушрӯин хубшон. Хулас ҳамаи чи барои занҳо брендови, ина кадоме ами борои хушрӯ тоза оригинал дар кор боша. Як бори дигар такрор мекунем. Иҷа зарнисор, ориентир зарнисор, анамин доми марвадан якмуш ё на. Мана агар наёфтен метонен ки хучонда нависен, бо шумода мефаҳмонанд. ина тамошобино икртара бинен чақа фасон ази бо сера светка будай. Марҳамат духтарако куртаям дар кор боша ҳастай. Ана очкиёшона бинен, қисми болора бинен, очки бисёр будай интихоб бош. Сумка, очки, чизе ки дар корайтона духтаро марҳамат биёе назди ами хоҳарак. Дар ҳақиқат ҳам магазиншон беҳад хушрӯвай. Мана борошонам беҳтаринан.